салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Салон Санбой дар хизмати шумо ҳастем. Суроғаи мо шаҳри Екатеринбург, кӯчаи Технический 10, остановкаи Таганский ряд. Шумо дар ин ҷо метавонед соатҳои хело дилнишин, соатҳои тиллогин, нуқрагин ва дигар намуди соатҳои зеборо дар ин ҷо бо нархи арзон дастрас намоед. ҳамватанои азиз, инчунин барои фарзандони худ, падар модари худ дар ин ҷо тӯҳфаҳои хело арзандаро бо нархи арзон дастрас карда метавонед. Дар ин ҷо зарядникҳо, телефонҳо, инчунин наушникҳои беспроводной ва телефони шумо агар вайрон шуд, дӯстои азиз, дар ин ҷо дар хизмати шумо ҳастанд акаи Бахтовар, акаи Парвиз. Метавонед омада телефони худро чиста тоҷикӣ соз кунед. худо хоҳад инчунин метавонед дар ин ҷо билетҳоро дастрас кунед. билетҳо ба тамоми ҷаҳон хело бо нархи арзон. занги шуморо интизор ҳастем. экзамени гражданства, экзамени вид на жительство, тамоми намуди документҳо инҷо бо кардан мешавад. Перевод паспорт, перевод документи тамоми мақсад ҳуҷҷатотон, метрисками чӣ ва заявление барои паспорт. Мо қарор дорем дар кӯчаи Сулимова 53А, як здани сеэтажи нав, севим этажба, рост мебурад дасти рост акои Кароматулло. Иншоалло мо дар хизмати шумо ҳастем. тамоми саволотон дар ватсаби акои Кароматулло менависед, хоҳед занг мезанед. ва инчунин номраи ман дар зери навод мешавад барои кори постоянна бародаро, хоҳаро, модаро, тамоми бародарои мақсад қабул мекунем. Инчунин модаро, хоҳароам ба кор даъват мекунам. номраи ман дар зери навод мешавад барои документатсия акои Кароматулло. офиси навашон ба марамат кунед. худо хоҳад бо ман аз берун мақсад сёмка мекунам. мебиед ами автобус остановкаба фуромадед, рост ами здани сеэтажа дари якум медаред, дари ам поён сеэтажа як дари якум, рост севим этаж, дасти рост. иншоалло боз навороҳ интизор шавед, наворои нава. худо хоҳад ҳаракат мекунем, каме ам бошад барои шумо хизмат карда бошем. ассалому алайкум. ногуфта намонад бародари азиз, авиакасса нест 24 соат дар хизмати шумо, билетҳои арзон ҳаракат мекунем барои шумо пешкаш карда бошем. бохи дар амони алло бошед, доргӯи ватан модар бошед. ассалому алайкум.